Салом алейкум, дӯстони азиз. Як бори дига Ҳусейн Ашури Калмирғ видеообращение кадай. Ҳусейна, кису гӯш кун. Якумаш, ман туда Аюб нестам, ман Исаков Аюб ҳастам ё ки папа бугӯ. Дуюмаш, ту мегӯӣ, ки шумо ғуломен, как будто мо ғуломен дар территорияи Российской Федерация. Як рӯзаи шом дод, ки будай ғулом? Ина ман мегӯм, ки Хамас террорист нест, а ту гуфта метавонӣ? Не, ту ғулом ҳастӣ. Ту худат биромадӣ, гуфтӣ, ки мо гуфта наметонем. Чӣ хел фаҳмидӣ? Барои мошин гап задай. Насиб боша, ман пага як 2-3 рӯз дигар шуморо як масла шуморо ба алиш кунам. Хапқам, хапқам, шумо гузарондагием группаи бисёри экстремистҳо ранги назатиёи сучко истифодаатон мебарам. Шумо ждать кунед. Э даюс, э чёртик Ҳусейни Ашури Калмирғ, интизор ша, чёрт. Як бори дига агар номи маро мегирӣ, шакал ҷавоб метиҳӣ.